мурофиаи рӯзноманигор Завқибек Саидаминӣ рӯзи 26 октябр мисли муҳокимаи дигар хабарнигорони боздоштшуда паси дарҳои баста сурат гирифт. Касеро ба толо роҳ надоданд ва маълум нест тарафҳо чӣ гуфтанду чӣ шуниданд. ҳатто вакили дифои ӯ ҳам баъд аз мурофиа бо журналистон суҳбат накард. хабарнигори тоҷикро ки моҳи июли имсол дастгир шуд ба ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯи ҳизби наҳзати исломӣ ва гурӯҳи 24 муттаҳам мекунанд. Ба иттилои пайвандонаш дар мурофиаи рӯзи чаҳоршанбе баъзе аз мутахассисон аз ҷумла як сиёсатшинос ширкат кард. Радиои Озодӣ дақиқ кард ки мутахассисон барои баҳо додан ба чанд навиштаи Завқибек Саидаминӣ дар Фейсбук даъват шуданд. Саидаминӣ дар Фейсбук фаъол буд ва пайваста назарашро дар бораи мушкили иҷтимоии мардум, динуоин ва масоили хонаводагӣ менавишт. Ӯ ки дар телевизиони давлатии Тоҷикистон ҳам кор кардааст, бо суҳбатҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур гашта аз зумраи онҳое дониста мешуд ки талош доранд ҳақиқатҳо гуфта шаванд. Дар яке аз маъракаҳои интихоботӣ Завқибек Саидаминӣ талош кард номзад ба мақоми вакили мардумӣ шавад, аммо ӯро сабти ном накарданд. Хешовандонаш мегӯянд мумкин аст муҳокимаи Завқибек Саидаминӣ ҳафтаи оянда идома кунад. Ба гуфтаи вакилон, бар асоси иттиҳомоте ки ба хабарнигор эълон карданд, мумкин аст ӯ то ба 8 соли зиндон маҳкум шавад. Дар ним соли охир дар Тоҷикистон дасти кам 7 рӯзноманигору блогер дастгир ва 3 нафари онҳо Абдулло Ғурбатӣ, Далер Эмомалӣ ва Муҳаммади Султон ба зиндон маҳкум шуданд. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аз давлати Тоҷикистон хостанд ки ҳамаи онҳоро озод кунад ва имкон бидиҳад хабарнигорон бетарс ва таъқиб кор ва воқеиятҳо дар кишварро инъикос кунанд. даъвате ки то кунун нодида гирифта мешавад.